Ульфат Юсупова зодаи шаҳри Хуҷанд буда 60 сол аст. Аз соли 1993 инҷониб бекор аст ва бо шунидани ярмаркаи ҷойҳои кори хуле дар ҷустуҷӯи кор ба Панҷшанбе омад. Аз баракати субҳи барвақт ҷойи кори муносибро дарёфт кард. Мактаби 16 якуним ставка кори аз 4 сар то 3 460 сомон ойлик. Шумо университетиме меридме? Тавсиянам университетиме? Ярмаркаи вилоятии ҷойҳои кори хуле ва вазифаҳои озод дар асоси нақшачорабиниҳои раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилоят доир гардид. Дар ярмарка масъулини раёсат, шӯъба ва бахшҳои агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Бӯстон, Гулистон, Истиқлол ва Сипитамин иштирок намуданд. Дар ярмарка зиёда аз 2200 ҷойҳои кории хуле аз ҷониби 109 адад корхонаву ташкилотҳо ба шаҳрвандони корҷӯй ва бекор пешниҳод карда шуд. Ба маълумоти муовини сардори раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Суғд Абурайҳон Абдуразоқов дар муддати 20 дақиқа аллакай зиёда аз 20 нафар ба худ ҷойҳои кории мувофиқро пайдо намуданд. имрӯза ярмарка асосан бо мактуби корхонаи ҷамъияти дорои маҳсулоти маъшӣ корхонаи металлургии саноати кӯҳи металлургии Тоҷикистони Хитой санаи 12 март ба раёсати агентӣ мактуб ворид гардид ки зиёда аз 700 ҷойи кори холӣ мебошад бо сабабе ки аз баъзе каргорое ки аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон меомаданд ба вазифае ки ман сабабҳои касалӣ ба Тоҷикистон омада натонистам, бинобар ҳамин 700 ҷойи кори холӣ пайдо шудааст дар ин корхона. Кормандони раёсати агентӣ ва дигар шаҳри ноҳияҳо рӯзҳои 14-15 рафта унҷо семинар ба иштирок карда омаданд. Корхона хоҳиш намуданд ки барои ҷойи кори холия пур намуданд дар чунин ярмарка ташкил ва гузаронда шавад. Нумоҷон Раупов нафақахӯр буда ба инҷо барои дарёфти ҷойи кор омад. То ба нафақа баромадан дар яке аз корхонаҳои шаҳри Гулистон ронанда шуда кор мекард ва 1000 сомонаи маош мегирифт. Имрӯз низ мехоҳад барои худаш кори мувофиқ дарёфт намояд. ҳамчунин дар ин ярмарка нафарони хоҳишманд барои омӯхтани ҳунарҳои мардумӣ ва дигар касбу корҳои дар бозори меҳнат талабот дошта худро барои марказҳои касбу ҳунаромӯзӣ номнавис намуданд. Ульфат Юсупова қаҳрамони гузориши мо мегӯяд ки бекор нишастан дар ин давру замон фоида надорад. Бояд ҳар як нафар барои зиндагии хушҳолонаи худ кор намуда зиндагиашро пеш барад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.